Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе сити. Хоб бародаро, айни ҳол ба як хона омадем дӯстон. Хонае ки як чанд намуд хонао дорад тақсимот кардагиай. Документали не ки мақсад хонаоро адел кардагиай. Хоб ҳамаи хонао фурӯхта мешавад. Ози ҳар як хонара ҷидо кардагиа нишон метем. Барои одамое ки мақсад семени чанд оила зиндагӣ мекунанд мехаранаш, адел зиндагӣ мекунанд. Хоб дар канал обуна шавен, лайк мунем, нехтуна дар комментария нависен. Хона қарор дорад дӯстон дар ноҳияи Сино 1 политехникум, кӯчаи спецназ, супермаркети Ёсин, кадом медонам поёнтар. Хоб ина дарвозаш, ина минтақати раҳш меша пеши трансформатор қати. O'zi medarim durum, xonani nishon etayim. Xo'p, obshi do'ston 7-3 sotiq zaminay. Hamma imi xona ki syomkash میگن 7-3 sotiq ni to'ka hamja hamma josh. Ija ina zabor omadagan metunin ki 4 xonash kinin. 4 ta zdание отдельно kinin. 7-3 sotiq zamin 9 дар xona obshi канализация ҳаст, система отопления дӯстон ҳаст, не ки батарейкоша кандагӣ ҳам метонен отоплениеро ҳам гузаронен. Якамки тест ба навор мегирем. Хоб, унитаз дора ё ҷатхонаи беруна. мақсад инаҷа кандагӣ, барои чӣ кандагӣ дӯстон иҷара метавонанд ки душевой кухня кунанд. Инаи забор қати маҳкам кунанд. И пара отдельни барои ягон касе ки мешина хонаро мехара отдельни шава, у пара отдельно кардагиан. Хоб, поён да як подвали 12 ба чанд аст, короче 12 ба 4 ё ки 5 подвали калон дӯстон. Оз медурем хона сёмка мекунем. Бисмиллаҳирроҳманирроҳим. Рустак як калидор меша дӯстон, рангбор карда шудааст. Хона якум. Хона ҳамашам хеле болош иш пластик. Пол полиобичный. Хонаи калон. Квадратчам намедонем дӯстон, ба ҳар ҳол иҷа ҳар гуна хона сохтагиай. Квадратчам намедонем. Хоб, ин як хонаи дига. ин 7 ба 4. 7 ба 4. Най друм ба друм медрой. Рустаки як хол меша, холи калон. Холи калон аст дӯстон. Поли 5 ба 8. Бари холда як хонаи дига мешава. 7 ба 4. Болош не хеле фанер задаги. Пол чӯб. Гипсокартон аст. ҳамаш рангборам хеле. Хоб дӯстон, як кухня мешава. Кухняро ба навор намегирем, чизи чора монда шудааст. Як хонаи дигариш. Рустаки наита тарафи берун аст. Аз у пара нишон метем дӯстон. Оз мебароем ба берем. хоб, ина забори гуфтем ки тақсимот мешава. Мақсад метавонанд ҳавле ки ду оила зиндагӣ кунанд. У параро инҷа маҳкам кунанд, у пара отдельно, ина и пара отдельно. Даре ки нишон додем ай тараф мебурем, ай ис мебурем. Хоб, иҷарам ба худаш
ҷои душшабои ҳоҷатхона дора, кафел гирифтагӣ термикс, рангбор кардагӣ, гаро дора, кат, ҳамун даре ки дидем ки ба тарафи хол мебурем, оз ягон нишон дитем. Ана ҳамун дар аст дӯстон, ин холи калоне ки дидем, ҳам аз ин тараф роҳ дора, ҳам аз он тараф. хоб нигоҳ кунед дӯстон, та дарбича дорад. Мо ба дарвоза дуромадем. як хона, ду хона и дари главни дарвоза хатяй. У дарбича отдельно уро мерем ба навор мегирем. Ду хона, ина сета отдельно кадаги здания. Ҳамаша як фурӯхта мешавад дӯстон. Якум здание ки дидем оз ба навор гирифтем, 4 дар хонаи дуюм инаи шай 2 дар хонаи даиҷа. инҷа ҳоҷатхона дора, хеле сафед кадагӣ. ин ҷои кухняш калидор да. Ростаки душевой. хоб медарем ба дарун дӯстон. Як хона мешава. дарун калидор. Як хона дигар аз тарафи дасти рост. Треза аз бари хона. Як хонаи дигар ростаки. Як хонаи зали калон. болош фанер, ремонтои пешина дӯстон. се хона биге мешавад. Як хона, ду хона, се хона. Дар ин зданиям се хона, доми ки дидем 4 дар хона буд. Дар ин тарафаш се хона дӯстон. Мерим ба дигари зданяш. Сета дом кадаги. Обши 7-10 сотиқ. 10 дар хона мегим. Не дар хона, не 10 дар хона. хоб ина семгиш дар 3 дар хонаи дӯстон. Якта душевой. Бирам хеле кулакадаги об. Хона ҳамаш ранг бори ҳам хеле ранги ҳам хонае ки дидин. И хона майда 3x3, 3x2.5, 3x2 инам хеле аст. ҳавли майдак. ин тараи ки мебурем дӯстон. ина дарвозае ки якум навора сар кардем. Утақати главни хона медурем. Итақати отдельно бо раҳ дора. Фақат ҳамун даре ки дуромадем барои худаш отдельно ҳамун раҳ дора. ёш ҳами дарбичош ай тараф. обши ҳамин 7-10 сотиқа просто ҳар ҷуда отдельно хона кадаги кадоме ки намефаҳма 10 борам такрор мекунем дӯстон ки што бифаҳмем ҳоли маълумоти пурра бутем ки бифаҳмен ба ҳар гуна майдачайда занг назанед соли хонарада барои харидор. инаи ҷарам гуфтем ки метавонен як та дига кунед 4 там хеле зания шавонам забора мекашен то охира.
اینجا бахча душевой дорад, ҷои ҳоҷатхона, уҷа кухня мекунед, тамом мешава. Усу отдельно бахча душевой дорад, мешава як здания ҷа, як здания у парайра. Дараш отдельно ҳастас. Хоб дӯстон, ҳамаро дидем. Як бор дига такрор мекунем, хона қарор дорад дар ноҳияи Сино 1 политехникум, кӯчаи спецназ, супермаркети Ёсин, 7-10 сотиқ замин, 10 дар хона, канализатсия ҳаст, система отопления бо турбош гузарондагӣ, просто батарейкаи ҳамаи хонаро кандагӣ метавонем ки батарейкаашо бизанем, истифода барем. Хоб се та здания бигем, агар забор қат ҳисоб кунем 4 та здания мешава, ҳозирча 3 здания, 3 та хеле дом бардоштагӣ, отдельно дарвозааш қати. Якм ҳами здания ки дестем 4 дар хона, у пиштангира дидем 3 дар хона, дигариш 3 дар хона. Хоб нархи хона дӯстон $150,000 амрикоӣ хариду фурӯш ба асъори миллӣ бароҳ монда мешавад. Номерои телефон барои тамос 981 07 40 45. ҳамин номероро занг мезанед, соҳиби хона маълумоти пурра бо мекунад, кадоме ки чизе нафаҳмид. Нашуд реклама дӯстон, занг занед дар номерои админ, ҳатман кӯмак мерасонем.